салом ба ҳама аъзоёни гурӯҳи ҳамгурупарва. 26 апрел 2025 сол пайванд дорем дар шаҳри Ригар, деҳаи Пахтаобод. Пайванда як бор нишон медиҳем ба хотире ки касоне ки мехоҳанд навдаи сабз гиранд аз мо ё қаламчаи сиёҳ. Ана чӣ мекунем? Як бор нишон медиҳем, одамои раҳи дур метавонед завқманд худатон пайванд кунед. Касе хоҳишманд мерем пайванд карда метиҳем. Як дақиқа исто. Ана ина навда ҳами хел сабз. Навда аллакай 1 метр 1,5 метр шудаги мустаҳкам. Баъзе навдое ҳаст ки 70-80 сантиметр ки инҷош ба қувват нест. Вақти пайванд кардан мешиканад. Аслан як ширадора ки мисол шах шавад гӯем, сахттарак шавад навда. Баъдан мегирем ҳами хел ду буғум мемонем, ду чашмак. Вақти байни чашмакҳо дуртар бошад, мо ҳами аз рӯи чашм дида мақсад фарух як дақиқа истовали. Ин ҳами хел ду чашмак монда буридем. Аз бехи барг чашмакҳои ки мебурояд бо корча бо даст тоза мекунам. Хай баъди пайванд кардан бо ҷа бо чӣ мешавад? Бо чашмакҳои дигар ҳаст боз мебаранд, тоза карда меистем. Вақте ки инҷа ки буридем объёми калон бошад, бо вақти пайванд кардан камтар саракша тоза мекунем, нав мекунем, барои ки чизи сабз дар афтоб тез месӯзад. Ҳами хел мегирем, як барда эсо аст, рости ҳамин. Аз байни ду кафон мекунем. Чашмаки пӯст кардагӣ мебинем ки чанд қадар дарозиш хулоса. Ина чашмаки мо. Чашмака мегирем. ин чашмак аз ин тараф боша, ин чашмак баръакси вай шавад. Хай қоидаи риё кунем, боз беҳтару хубтар мешавад. Ана размери чашмака пӯст кардагӣ мисол мегирем, ҳамин размер кати мекафонем. Як мо хай ҳами хел тахмин чӣ мекунем, туғри мегирад. Ана худаш напечонда ин навда чашмака мечиқад. Нишонтиҳа ина инҷа. Биёман нишонтиҳа. Нигоҳ кунед. Пӯст ба пӯст баробар мекунем. Тарафи ҳамин чашмака. Мақсад агар навдаи мо аз навдаи сабз бориктар бошад, пушташ холӣ ҳам биёд, ҳеҷ гап надорад. Ҳамин тарафи чашмакдорша пӯст ба пӯст баробар мекунем. Ҳозир бо стреш плёнка мепӯшонем тамом. Ана инам хел стреш плёнка мегирем. Камтарак дарозтарак меқапем. Аз ин ҷо печондан шарт нест. Ҳам ҷое ки камтарак кафондагӣ ҳастем. Бисёри баъд кафонда рафтан дар кунес чени ҳам чашмаки пӯст кардагӣ ҳастем ҳам қадар. Инам хел 1, 2, 3. Ҳама қоидаи риоя кунем бо хубтар мешавад. Агар ҳамин клёнкаи мо плёнка ин қадар дароз бошад, ҳар як круги печондагимон пурра ҳама ҷоя мегирад. Мисол ғавси бад мешавад. Бояд ҳамин ина нигоҳ кунед. Чанд сантиметр? 3 сантиметр мешавад хулоса. Рафтем як круг рафтем. Ина тамом. Бисёри бад печонем. Агар ин чашмак месабзад некунем ҷои пайванди мо нағз намечаспад. Дар гармӣ асёби гармӣ бад ҷои пайванди мо пусиданаш мумкин. ина чашмаки мо оббаровард соат қариб 10-11 асосан саҳару бегаҳ вақте ки пайванд мекунем ҷои ҳамин чашмаки пайванди мо вақте ки ана чӣ хел гӯям ҳамин раҳи обгарди ҳамин пайваст ки шуд аз чашмак об мебарояд. ин хел як ду круг мепечонем. Як салафоне ки шакаргирак мегӯянд обични мегиред, ҳамин размер мебуред, мепечонед, мешавад пайванд тамом. Ягон хел гиреҳ карданам шарт нест. Пайванд 100% мегирад. ина вақте ки инҷа агар чуқури бад бурем, баъд ин суст мешавад. ям хел вақти монда яна мемонем ки бояд ҳамин навда худаш чашмаки мо чӣ хел истад. Аз нуқтаи пайванд поён ина нишонтиҳа. Чӣ навдае ки мебарояд ҳамин хел
1 ҳафта. Пас тоза карда местем, об метиҳем. Тамом, иншоалло ки пайвандимон месабзад. Дигар ягон камбудӣ надорад. Саломату сарбаланд бошед.